Samsung Galaxy S kamera makine da badar guf Samsung Galaxy S kamera ki ne 1 2 3 4 ta S ne S20 Plus S20 Plus sastanj pachka sevni mazon som S20 Plus badaro sevni mazon som narxış ne S20 ga sastanj zuray navay коробкаш qatiye sevni mazon som badaro ishamda ta sevni mazori nesh barodaro ish 2600 som S20 ga ish 2600 som badaro nesh S20 Ultra чорни мазур сомона ана баъдро шумо гӯш кардем кадомтон баъдро иша гӯшен кадомтон баъдро дар хонатон телефонои беҳу дорин дада со истифода мебарен ку телефонотона мақсад махкул тонеста мехарен ё истифода мебарен биёрен аво рабатем болоштумтен нахе телефонотон метам телефонотона ма алиш мекунам баъдро кадом баъдро ай шаҳр душанбе ай шаҳри ваҳдат ай клуб ай данғара мақсад ай раҳои ду занг мезанен телефон метем болоштум метен алиши да баъдро қирған бин кучаи баър магазини акайстмон бин алиш болоштум да бозори фаровон дукони 124 баъдро марҳамат тамошо кунед арзон алиш болоштум любой кора мекунем марҳамат бародарҷон набин бихарен доставка ҳамин нархда бепулай 25 шаҳр наи вилоят хатун айшоти мо доставка бепулай марҳамат бародарои набин